Мана Фаберлика ҳайкару дар оина часпондем. Дӯстони азиз, имрӯз ман нишон медиҳам видеообзор чӣ гирифтам. Мана ин барои стиральный, инқа буш хушрӯ, аҷоиб. Ва либоса мешӯӣ, камтаракак добавить мекунӣ, бӯи либос аҷоиб хушрӯ мешавад. Аз ин гирифтам. Баъд якта каталог омад борамкатӣ, дарунаш ҳамаи ҳамин продуксияҳо ҳаст, нархош қатӣ. Баъд якта юбкача гирифтам барои духтари майдаки, юбкачи хушрӯяк. Баъд якта футболка гирифтам, ҳоло ин писарчам наомад. Ин футболкачаро барои духтарчам гирифтам, Бурматиков, аз Фаберлик гирифтам. На собачки хушрӯяк дорад, гирифтам. Юбка гирифтам. Баъд барои худам як куртта гирифтам, сураташро мемонам. Куртаи бисёр хушрӯ, қадашам нормальный, дарози бадам нею хе баям нест, дарозам не, размери 56, нағз да танем хушрӯ истод. Хеле ремень дорад, тугма дорад, доманаш болош тугма надораду доманаш тугмадори хушрӯ. Ҳозир дар вешалка гирифта сурат мегирам. Ассалому алайкум, дӯстони азиз. Касе мехоҳад бо ман дар Фаберлик, компания Фаберлик кор кунад, манам хеле чизҳоро худаш заказ мекунад, худаш медарояд, через интернет кор мекунад. Марҳамат, рақамҳои ман нависта шудааст, занг занед, дар ватсапи ман ҳамкорӣ мекунем. Ассалому алайкум, дӯстони азиз. Ҳозир мо бо манамин чиз ваннаро мешӯем. Ман ба шумо нишон медиҳам, ки чӣ хел шустанда. Мо, дӯстони азиз, дар ин ҷо ҳамин средстваро рехтем, ҳамаашро молидем бо мочалка, ҳозир бо об мешӯем, то ин ки шумо бинед результаташ чӣ хел. Ана, дӯстони азиз, боз ҳамин чиз ваннаро шустам, тоза шуд. Ванна заб зард буд. Мо ин хонаро нав ба иҷора гирифтем. Хай, анча буд, тоза шуд. Худо хоҳад, як бори дигар ки шуштем, бо чӣ қадар тоза мешавад. Инҷа ҳама чизҳои Фаберлик оста оста зиёд шуда истодааст. Ин бӯшам хушрӯхӣ барои дастшӯӣ. Стиральный машинаи мо ваннаро шуста тоза кардам бо ҳамин средства, бисёр тоза мекарда, средствои беҳтарин. Омина гул, чӣ мекашӣ? Ягон гули хушро кашид. Чӣ? Ина ихе играть мекунам. Очеҷа. Очеҷа, ин кати ихе. Ина мине. Мана, очеҷа. Либоса якашида. Офарин. Шиш. Ҳа. Очеҷа, мотоцикл. Очеҷа, мотоцикл гирифтам. Аҷа, бача чала мумкин не нишон даҳам мотоцикл. Ҷуба. Мана, главное, Тела надодагем ку. Гулакҳои хушрӯ шудаса. Пушти подъезда. Он барои чизи Фаберлик рафта истодагем. Подаркагирӣ. Ассалому алайкум. Ҳамеҷа садбалҳо розыгрыш шуда буд, бурида будам. Ҳозир гирифтам ҳамина. Бачаҳо площадка бозӣ доранд, гуфтам нишон диҳам, обзор кунам. Мана ҳарде ҳамина ман буридам розыгрыш ба. Ин средстви беҳтарин, беҳтарин. Инаш барои посудашӯӣ, концентрированный навистагӣ. Ин ба об аллашкара истифода мебаред, амха бисёр мешавад. Духовкаи плит, инам хушрӯ плиткаҳои тоза мекунад, дег сафед кунад, ин дегам сафеду хушрӯ мекунад. Худо ба шукр, сеткамона пачақ мекунам ба зардолувое пицца мекунам. Ҳозир рафта хона сиру вай гирифтам, колбаси халяльный татарский. Мерам, пицца мекунам. Гуфтам, бачаҳо бозӣ карда истодем, камтаракак обзор кунам. Тӯҳфи гирифтагима. Раҳмат барои лайкчон. Дӯстони азиз, тамошобинони меҳрубон, касе мехоҳад, масалан, манамхе дар занҳои хонашин бисёр кори беҳтарин аст. Аз хона мешинед, интернет заказ мекунед, меред, мегиред ё оварда курьер дари хонатон метиҳад, агар дар Россия бошед, агар дар Тоҷикистон, ҳамаи шаҳрҳои Тоҷикистону Россия через интернет телефон нишон медиҳам, чӣ хел даромада, чӣ хел заказ мекунед, чӣ хел боратона мегиред, чӣ хел пулаша оплатить мекунед, ҳамаш через телефон мешавад. Беҳтарин, беҳтарин кор барои занҳо. Ман ҳам дӯзандагӣ мекунам, ҳам боз